Assalomu alaykum barodalar. Дар камера рафтадам бачо 5 камера ка 3 камера ка GF камера ка уз камера мекунам бачо. Лайк абчихин пача сара фаромӯш накин. iPhone 11 12 13 модело аст бачо. Канали оянда да камон фром метем бачо. Лайк бачо бизанин башата бизанин. А бачам лайк бизанин нохи чон метарсе нохи лайк бизанин. Видео мо бра тесс тамошо кагин бачо тамошо кин. Тесс тамошо мекунин видео мо омаде телефон аст. Дар шаҳри Бухтар мебошем. Телефон бузург кӯчаи Баҳор бузурги Фаровон дукони 121. Ина бачаҳо мара 50 гуфта буданд. На 50 нархиш 1200 сомон бо арзон мешавад. 50 намира мегӯянд. Мара бачаҳо ашаш гуфта буданд. На 6 нархиш 900 сомон ашаш. Ина Galaxy 6Edge гуфта буданд камитера да. Ина Galaxy 6Edge нархиш 700 сом бо арзон мешавад. Неш S8 S9 S6 S8 S9 S9 адда ина бачаҳо модел телефон аст. Шумо телефонотон биёрем болош сумтани хеле ам мешавад бачаҳо. Бозори мо Фаровон стиклайн дукони 121 ба телефон бозори кӯчаи Баҳор ина. Шумо телефонотон биёрем болош сумтан мешавад бачаҳо. Лайка фаромӯш накунин. Кадоми лайк намезана бачаҳо. Телефонои безаи шумо метавон лайк бизанед. Телефонои зур шумо метавон бачаҳо ина. A11 дорем бо нархиш 1000 сомон ина. Redmi 9A дорем нархиш 900 сомон. Ина A22 дорем нархиш 1800 сомон бачаҳо. Пача саро фаромӯш накунед. Лайк абиҷига бача чо мекунед? Лайк абиҷига хи. Бачаҳо ина тамошо кунед. Шумо телефон биёрем болош сумтен мешавад хеле. Номери мо 907 89 18 18. Бозори Фаровон дукони 121. Баъд телефон бозори кӯчаи Баҳор. Лайк абза бача. Лайк абза.